ҳар кӯдак ҳуқуқ дорад ки дар оила зиндагӣ кунад ва тарбия гирад. кӯдак ба ғамхории падару модар, таъмини манфиатҳояш, рушду такомули ҳамаҷониба ва эҳтироми шаъни инсонии худ ҳуқуқ дорад. аз ин рӯ мусоидат намудан ба рушди ҷисмонӣ, зеҳнӣ, маънавӣ ва ахлоқии кӯдак, тарбияи ӯ дар рӯяи ватандӯстӣ, ҳисси баланди шаҳрвандӣ ва сулҳдӯстӣ аз вазифаҳои аввалиндараҷаи волидайн ба ҳисоб меравад. қаҳрамони барномаамон Абубакри Дилшод 8 сол дорад ва аллакай дар ин синну соли кӯчаки хеш унвони қаҳрамонии ҷаҳонро дар риштаи муҳорибаи ғайрикасбии Униfied соҳиб шудааст. қаҳрамони барномаи навбатиамон Абубакри Дилшод ине ки ба машқу тамринҳои муҳорибаи ғайрикасбӣ Униfied пардохт 5 сол дошт. агарчи дар муваффақияту комёбиаш меҳнату машаққати устодаш Фирдавс Шарипов зиёд бошад, пас дастгириву ғамхориҳои қиблагоҳаш низ душанд аст. аз ин ҷост ки таълиму тарбияи хуби фарзанд қабл аз ҳама аз оила сарчашма мегирад. чун ҷаҳонро бемории аср фаро гирифтааст, мураббӣ Фирдавс Шарипов барои нигоҳ доштани ҳолати хуби варзишии шогирд ба машқҳои алоҳидавӣ пардохта бештар ба машқҳои ҷисмонӣ диққат медиҳад. албатта он замонҳо Абубакр хело хурдсол буд ва дар ин айём кӯдак ине ки вориди толор мешавад иҷрои машқро ҳамчун бозӣ мепиндорад. аммо Фирдавс тавонист ки ин гуна ақидаву фикрҳои давраи кӯдакиро аз қалби кӯчаки ӯ берун созаду бо самимияти хосаву иродаи мустаҳкам Абубакрро ба майдони набард талқин кунад. падараш ҳам варзишгар буд, бо ҳамроҳии мо машқ мекард. ака Дилшод ки дар тӯли солҳои аз 98 сол то тӯли 2007 падараш машқ мекард ва ҳам кори давлатӣ ҳам мекард ва бинед ки бо мурури замон ҳамчун фарзандашам ба ин намуди варзиш яъне машғул шуд ва Абубакр аз хурдӣ чусту чолок буд, бисёр ҳам ҳаракат мекард ва мисли падараш ва чӣ мегӯям техникааш зиёд буд. аз ҳамон сабаб ва нозикҳои ин варзишро омӯхтем ба он ва дидем ки дар якум мусобиқааш аллакай ӯ қаҳрамон шуд. Абубакр, то ҷое ки мо медонем, қабл аз шумо падаратон дар ҳамин намуди муҳорибаи ғайрикасбии Униfied машқ тамрин мекард. шояд падаратон сабаб шуду шумо низ рӯ ба ҳамин намуди варзиш овардед? бале, вақте ки падари ман дар толаи варзишӣ машқу тамрин мекард, маро ҳар рӯз бо худаш толаи варзишӣ мебурд. вақте ки ман падарамро нигоҳ карда ҳис мекардам ки ҳамин калон мешавам, мисли падарам пурқуввату зур шавам. баъд ман аз ҳамин сабаб ман ҳамин варзишро қабул кардам. ман дар ин намуди варзиши Униfied тӯли 3 сол мешавад ки ман машқу тамрин мекунам. вақте ки шумо машқро шурӯъ намудед, 5 сол дошед, хеле хурдсол будед ва ине ки вориди толори варзишӣ мешудед, дар он ҷо мураббии Фирдавс Шарипов ба шумо машқ тамрин медод, усулҳоро нишон медод. ин усулҳоро шумо ҳамчун бозӣ қабул мекардед ё ин ки дар назди худ мақсад мегузоштед ки азудаи иҷрои ин усулҳо ба хубӣ бароед? вақте ки ман ба толори варзишӣ рафтам, устодам Фирдавс Шарипов ба ман фақат машқу тамрин медод. вақте ки ман ба хона мерафтам, машқи тамрини додаи устодамро иҷро мекардам. баъд боз ба машқам идома медодам. хеле хуб. нахустин усуле ки ба шумо мураббӣ нишон дод кадом усул буд? мураббиам мегуфт ки фақат бояд ту сахт машқ кунӣ. баъди 2 моҳ баъд маро ба мусобиқа бароварданд. вақте ки ман баромадам, тарза дилам буд. ман ҳарифамро бо 8-2 мағлуб карда сазовори ҷои аввал гаштам. вақте ки шумо ҷои аввалро гирифтед, мураббӣ Фирдавс Шарипов чӣ гуна шуморо пазируфт? Чӣ гуна суханҳо ба шумо гуфт? гуфт ки анамин хел машқу тамринатро зиёд кардан гиру, фақат дар мусобиқаҳо ҷои аввалро ишғол намуд.
дар ҳақиқат дар тарбия ва рушди тоза гирифтани намудҳои варзиш саҳми мураббиён назаррас аст, чаро ки танҳо ӯ имкон дорад то варзишгарони лаёқатмандро ба воя расонад. дар сурате агар дар кораш масъулият дошта бошад. чуноне маълум шуд, Фирдавс Шарипов хело барвақт ба тарбияи муҳорибатчиён пардохтааст. аниқтараш ҳанӯз дар синфи 11-ум таҳсил мекард ки ин масъулиятро бардошт гирифт. албатта нозикиҳои унифайтро беш аз 20 сол аз устодаш Собир Каримов омӯхтааст ва дар пешравию муваффақият чӣ дар корнамоӣ ва чӣ масъулияти мураббигиаш қабл аз ҳама саҳми Собир Каримовро аввалин дараҷа меҳисобад. Абубакрро бо вазнҳои зиёд мепартам, яъне 2-3 килограмм аз худаш зиёдро мемондам ки аллакай он ҳис кунад ки яъне ҳамавақт қаҳрамон шудан яъне мушкил аст ва кӯшиш кунад ки бо калону яъне 3-4 килограмм вазнинро яъне рақобат кунад, яъне дар намудҳои лайт яъне гӯштингирияш аст ва чӣ хеле ки медонед дар мусобиқаи мо аз ду намуд варзишгарон иштирок мекунанд, яъне муҳориба яъне дар майдони ринг ва яъне дар майдон яъне гӯштин гирифтан лайт ва кӯшиш мекунем ки Абубакр дар ҳар ду намудаш дар ҳамаи мусобиқаҳо дар ҳар ду намудаш яъне иштирок мекард ки яъне ҳам муҳориба карда тавонад ва ҳам гӯштин гирифта тавонад. дар ин ришта падари шумо ҳам машқ тамрин мекард. шояд ба анамин мусобиқа омода намудан яъне саҳми падари шумо ҳам расида бошад. вақте ки падари ман ба мусобиқа меомад ҷои аввалро мегирифт, ман ҳам мисли ҳамон мехостам ки чемпион шавам. хеле хуб. нахустин мусобиқаи худро яъне сарбаландона пушти сар намудед, ҷои аввалро гирифтед ва боз кадом масъулиятҳо дар назди шумо аз ҷониби мураббӣ гузошта шуд? дар машқу тамринҳои шумо усулҳои нав аз ҷониби мураббӣ нишон дода мешуд барои таҷрибаи шуморо зиёд намудан? бисёр машқу тамрин мекардам. вақте ки ман дуюм бор маро ба мусобиқа бароварданд, онҷо мусобиқаи шаҳрӣ буд. вақте ки ман баромадам дар мусобиқаи шаҳрӣ 3 то ҳариф доштам. якум ҳарифамро бо 8 барду ғолиб намудам, дуюмашро бо 5 барду, сеюмашро бо 10 бар 0 мағлуб намудам. баъд ман сазовори ҷои аввал шудам. намуди унифайт ба якчанд шохаҳо ҷудо мешавад, намуди лайт ва муҳорибаи классикӣ. дар мусобиқаи аввалини худ шумо аз рӯи кадом намуди лайт ё ин ки аз рӯи муҳорибаи классикӣ шумо баромад кардед, ҷои аввалро гирифтед? аз намуди классикӣ ман баромада ҷои аввалро гирифтам. барои шумо бештар намуди классикӣ осонтар аст ё ин ки намуди лайт? мехоҳам ки фақат дар лайт ҷои аввалро гирам. Абубакр, намуди лайт яъне намуди гӯштингирӣ аст. шумо дар анамин мусобиқа бо ҳарифони худ рақобат кардед. шояд ҳарифи худро бо ягон намуди ҳамин усулҳои лайт мағлуб кардед. ман онро бо хол мағлуб кардам ва ман дар он мусобиқа ду рақиб доштам. якумашро бо хол мағлуб карда, дигарашро ҳам бо хол мағлуб кардам ва сазовори ҷои аввал гаштам. Абубакр, шумо аллакай дар ду мусобиқа баромад кардед. хуб, барои шумо бештар дар мусобиқаи аввал мушкилтар буд баромад кардан ё ки дар мусобиқаи дуюм? маро фақат дар мусобиқаи дуюм. ман бо ҳарифи пурқувват баромада барои ҳамон ман бисёр заҳмат кашидам ва он ҳарифамро бо 5 барду ғолиб намудам. албатта дар анамин ду мусобиқае ки шумо иштирок намуда ҷойҳои аввалро соҳиб шудед, фикр мекунам ин саҳми мураббӣ аст. оё дар толори варзишӣ бо шумо мураббӣ ҷиддӣ рафтор мекунад ё ин ки меҳрубонона? меҳрубонона бо ман рафтор мекунад. баъзан вақт моро сахт мегирад барои он ки мо дар мусобиқаҳо тайёр шуданд. Абубакр, шумо медонистед ки устоди шумо дар чемпионати ҷаҳон иштирок карда буд ва мақоми дуюмро соҳиб шуда буд ва шояд ана ҳамин натиҷаи устоди худро дида пайрави ӯ шудед? бале, вақте ки ман устоди худамро дидам ҷои дуюмро гирифт, ман фикр кардам ки ҳамин бояд ман бисёр машқу тамрин карда сазовори ҷои аввал гардам. ду рақобате ки дар мусобиқаҳо шумо сипарӣ намудед, машқу тамринҳои худро боз
чӣ гуна давом додед? Яъне бештар дар намуди лайт мураббӣ бо шумо бисёртар кор мекард ё ин ки дар намуди муҳорибаи классикӣ? маро устодам бо муҳорибаи классикӣ бисёр маро таҳдид мекард, ки бояд ту бояд хеле кунӣ, хеле кунӣ. Яъне ба шумо ана ҳамин техникаи зарбазанӣ ва дигар намудҳои ана ҳамин нозикиҳои намуди муҳорибаи классикиро нишон медод, ҳамин тавр? бале. истифодаи тарзу усулҳо дар унифайт маҳдуд нест, яъне варзишгар имкон дорад то аз усулҳои карате, бокс, кикбоксинг, гӯштин ва ғайраҳо самаранок истифода намояд. Абубакри Дилшод аз усулҳои даступои дида бештар ба истифодаи гӯштин таваҷҷӯҳи хоса зоҳир намуд. ине ки вай ба маҳфили унифайт аъзо шуд, толори варзишӣ аз ҳамсолонаш пур буд, мушоҳидакориро дӯст медошт ва ба дигар якарбачиҳо низ диққат медод. бо хурдсолон бисёр ҳам хуб аст ва осонтар аст ба фикри ман. ва вақте ки варзишгари калонсол донишҷӯ мешавад, коргар мешавад, он меҳнатат, мисол заҳматат барканор карда мешавад, дилшикаста мешавад. яъне насли наврасро то давраи мактабиаш аллакай он бисёр ҳам чизҳои варзиширо яъне меомӯзад ва аллакай ба чемпионатҳои ҷаҳон яъне сафарбар карда мешавад. ва ин фикри ман аст, ки бо насли наврас бисёр ҳам ба ман осонтар аст кор кардан. пас аз ин муваффақият Фирдавс Шарипов дарк кард, ки дар оянда ҳам Абубакр метавонад то дар мусобиқаҳои нисбатан баландтар хуб муҳориба кунад. бештар ба ҳолати ҷисмонии шогирд таваҷҷӯҳ кард, чунки ба ин восита мехост зарбаҳои ӯро мустаҳкам намояд. дар ҳақиқат варзишгар танҳо дар майдон имкон дорад, ки тамоми он нозикиҳои аз худ кардаашро мавриди истифода қарор бидиҳад. сабқати навбатӣ, ки дар шаҳри Турсунзода гузашт, оддӣ набуд, балки узви мунтахаби кӯдакону наврасони ҷумҳуриро ҷиҳати ширкат дар сабқати ҷаҳонӣ муайян месохт. боз дар пеш кадом мусобиқаҳо шуморо мунтазир буд? омодагиҳо чӣ гуна буд? омодагиҳо хуб буд. вақте ки ман ба мусобиқа баромада будам, уҷо шаҳри Турсунзода буд. вақте ки ман баромадам, онҷо ман 4 ҳариф доштам. яктоашро бо 5 бар 2 ғолиб намудам, якта дигаашро бо 9 бар 3 мағлуб намудам ва боз сеюмашро бо 2 бар 1 мағлуб кардам ва чорумашро бо 12 бар 5 мағлуб кардам ва сазовор ҷои аввал гаштам. мусобиқаи ҷумҳуриявӣ назар ба дигар мусобиқаҳо сатҳаш баландтар аст ва мехостем бифаҳмем, ки сирри кори шумо дар чӣ аст, ки дар ана ҳамин чанд мусобиқае ки пайҳам шумо баромад кардед, ҷои аввалро гирифтед? мақсади ягонаи ман фақат пирӯз омадан аст. ба шаҳри Турсунзода рафтед, дар ин мусобиқа баромад кардед ва бисёр рақибони худро ба шикаст дучор намудед. хуб, биёед дар бораи ҳамин пурратар ҳарф мезанем. рақиби аввалин шумо аз кадом ноҳия буд ва шумо дар вазни чанд килограмм баромад кардед? ман дар вазни 24 килограмм баромадам. 2 ҳарифам аз шаҳри Кӯла буданд, 2 нафари дигааш аз Турсунзода. ҳар ҷои онҳоро ман мағлуб сохтам ва сазовори ҷои аввал гаштам. барои шумо бештар кадом рақиб пурқувваттар буд, ки бо он рақобати шумо тӯлонӣ кашид? бисёр бад ҳарифи дуюмам пурқувваттар буд, ки бисёр бад хеле заҳмат кашидем. вақте ки шумо аз шаҳри Турсунзода ба хона баргаштед ва дар хона шуморо волидон чӣ гуна пазируфтанд? гуфтанд, ки ка машқу тамринатро бисёр карданд, ки боз дар дигар мусобиқаҳо ҳам ҷои аввалро гирифт. ба ҳамин тарз сабқати ҷаҳонӣ оид ба муҳорибаи ғайрикасбӣ унифайт дар соли 2019 ба варзишгарони хурдсоли мо даст дод, то дар миёни 20 давлати мухталифи олам шарафу манзилати варзиши тоҷикро бо комёбиҳои оламшумул муаррифӣ намоянд. асосан ба мусобиқот варзишгарони 6, 7 сола, 8, 9, 10, 11 ва 12, 13 сола таҳти роҳбарии раиси Федератсияи ғайрикасбӣ унифайти ҷумҳурӣ Баҳриддин Сироҷов сафарбар гардиданд. ногуфта намонад, ки дар
намояд. солҳои қабле ҳам варзишгарони тоҷик дар мусобиқоти ҷаҳонӣ иштирок карда буданд ки ба намояндаҳои мо имкони ба даст овардани медалҳои гуногун пеш омада буд, аммо иштироки навбатӣ эшон беҳтар арзёбӣ гашт. илова бар ин бори аввал аст ки онон қувваи хешро дар сабқати сатҳи байналмилалӣ дошта санҷиданд. новбаста ба ин тавонистанд то дар баробари муҳорибачиёни бо таҷрибаи рус хуб истодагарӣ намоянд. абубакри дилшод пас аз 1 соли машқварзӣ дар риштаи унифайт қувваашро дар мусобиқаи ҷаҳонӣ санҷид. номбурда ба сабқати ҷаҳонӣ зери роҳбари устоди варзиши дараҷаи байналмилалӣ фирдавс шарипов тайёрӣ дид. дар маҷмӯъ сар аз соли 2015 инҷониб шогирдони мураббии ҷавон имкони санҷидани қувваашонро дар мусобиқоти ҷаҳонӣ пайдо карданд ки 5 нафари онҳо ба гирифтани унвони чемпионии ҷаҳон даст ёфтанд. якуми шогирди ман ин Сабуров Мансур мебошад ки дар чемпионати ҷаҳон ирам дар ҳамин вазни Абубакр буд ки дар 6 солагиаш қаҳрамони ҷаҳон шуд Сабуров Мансур. ва соли 2016 мебошад ки Зиёев Муҳсин, Зиёев Юсуф ва Фирдавси Алишер ки онҳо 4 варзишгар яъне сафарбар карда шуд ба чемпионати ҷаҳон. ҳар чораш шогирди худам буд ки қаҳрамони ҷаҳон шуданд. ва Абубакр бошад дар соли 2019 боз ҳам ҳамин натиҷаро нишон дод. ва ин фахри ҳар як устод аст ки варзишгарро омода мекунед, меҳнат мекунед, вақте ки қаҳрамон мешавад аллакай ин натиҷаи беҳтарин аст ба фикри ман. роҳхат ба чемпионати ҷаҳон гирифтед. хуб мехостем бифаҳмем ки ба шумо кӣ тавсия дод ки дар ан ҳамин мусобиқа шумо иштирок мекунед? маро муаллимам гуфт ки ту ғолиб мебарӣ дар ҳамин. баъд ман гапи муаллимамро гӯш карда сазовои ҷои аввал гаштам. вақте ки ман ба мусобиқа баромадан дар дили ман тарс буд. вақте ки ман ягон ҳарифамро мағлуб кардам, дигар дар ман тарс набуд. дигар ман натарсидам. вақте ки баъд 3 та дигар ҳарифамро мағлуб намудам ва сазовои ҷои аввал гаштам. офарин, бисёр натиҷаи баланд нишон додед, зеро нафароне ҳастанд ки мехоҳанд бисёр дар ан ҳамин чемпионати ҷаҳон унвони қаҳрамониро соҳиб шаванд, вале на ба ҳар кас ин натиҷа муяссар мегардад. ва ин ҳам як натиҷаи хуб аст дар коромаи варзишии шумо ки дар ин сину соли кӯчаки хеш тавонистед унвони қаҳрамонии ҷаҳонро яъне ба даст биёред. албатта барои натиҷаи назаррас нишон додан ҳар як варзишгар бисёр заҳмату талошҳои зиёд мекашад, омодагии ҷиддӣ мебинад ва билохира метавонад ки ба мақсади ниҳоии хеш бирасад. хуб мехостем бифаҳмем ки муддати чанд рӯз шумо дар шаҳри Душанбе, яъне дар кишвари азизамон машқу тамрин намудед ва бо мураббии худ омода шудед барои ан ҳамин чемпионати ҷаҳон? ман 2 моҳ машқу тамрин кардам ва мо ба чемпионати ҷаҳон рафтем ва 5 таи мо ҷои аввалро гирифтанд, 3 таи мо ҷои сеюмро гирифтанд, 2 тааш ҷои дуюм гирифтанд. сараввал аз монеаҳо мегузаред ва баъдан дар майдон аз намуди лайт гӯштин мегиред. хуб мехостем бифаҳмем ки дар ан ҳамин намуди лайт чӣ гуна баромад кардед? рақиби аввалин шумо аз кадом давлат буд? дар монеа ман ҳарифамро гузашта ба мусобиқа баромадам. вақте ки дар мусобиқа баромадам, онро ба 5-2 мағлуб карда сазовои ҷои аввал гаштам. ман тарсу ҳарос доштам. вақте ки ман аввалин ҳарифамро мағлуб кардам ва дигар ба ман тарс набуд. рақиби аввалини ман аз Узбекистон буд, дуюмаш аз Индия буд, сеюмаш аз давлати Россия буд. ҳар се онҳо ба ман мағлуб карда сазовои ҷои аввал гаштам. барои шумо бештар кадом рақиб пурқувваттар, таҷрибааш зиёдтар ва шикаст додани он барои шумо мушкил буд? аз кадом давлат буд? аз давлати Узбекистон буд ки он аз ман пурқувваттар буд ва ман ӯро 8-2 мағлуб сохтам. рақиби дуюмам аз Ҳиндустон буд ки онро ҳам мағлуб кардам. ва дар даври финалӣ ман бо рақиби сеюмам аз Россия баромада онро бо 13-0
мағлуб сохта сазовор ҷои аввал гаштам. аҳсан, яъне бо ҳисоби 13-0 рақиби русиягии худро шикаст додед. яъне умуман шумо нагузоштед ки ҳариф аз шумо хол ба даст биёрад. ине ки дар даври финалӣ бо ҳамин рақиби русиягӣ ба рӯи майдон баромадед, боварӣ доштед ки ҷои якумро мегиред ё ин ки ба ҷои дуюм гирифтан ҳам қаноатманд будед? ман бовар доштам ки ҷои аввалро мегирам. ине ки ҷои аввалро гирифтед, шумо чӣ гуна худро ҳис кардед? Чӣ гуна эҳсосот доштед? эҳсос доштам ки бояд ман бисёр бо машқу тамрин карда боз баз дигар давлатҳо берун аз шаҳри худамон боз иштирок намоям. хурсандам ки парчами давлатамон баланд бардошта шуд. вақте ки дар чемпионати ҷаҳон баромад кардед ва баъдан боз дар анамин мусобиқаҳои ҷумҳуриявию шаҳрӣ иштирок кардед, худ эҳсос мекардед ки аллакай як таҷрибаи шумо аз анамин чемпионати ҷаҳон гирифтед? бале, ман фақат фикр мекардам ки бисёр машқу тамрин кунам. баъд устоди ҷадидам Фирдавс Шарипов маро боз барои дигар мусобиқаҳо маро бисёр вақт пурқувват кард ва маро бисёр вақт машқу тамрин дод. вақте ки ман дар чемпионати ҷаҳон иштирок кардам, аз он ҷо чандта таҷриба ёд гирифтам. абубакр, вақте ки шумо дар чемпионати ҷаҳон ҷои аввалро гирифтед ва шояд дигар дӯстони шуморо дида пайрави шумо шуданд. чандта ҷуръаам доштам. вақте ки онҳо маро диданд, ба толаи варзишии мо омаданд, машқу тамрин карданд. пас аз бозгашт вай дар чанд мусобиқаҳои хурду калони дохилӣ ширкат варзиду ба гирифтани мақомҳои аввал шарафёб шуд. хело хуб эҳсос намуд ки баъди сабқати ҷаҳонӣ таҷрибааш ғанӣ гаштааст, чаро ки мусобиқаҳои бурунмарзӣ ба варзишгар имкони омӯхтани хусусиятҳои варзишро кафолат медиҳад. танҳо машқу тамрин намудан шуғли доимии Абубакр нест. баъд аз 3 моҳ боз як масъулияти зиёд дар назди шумо гузошта шуда буд ки ин ҳам яъне ба синфи якум ба мактаб рафтан буд. ҳамин тавр не? бале, пеш аз мактаб рафтан ман иловагӣ ҳам мерафтам. ман дар он ҷо ҷамъу тарҳу бисёр вақт ҳарф ёд мегирифтам. дар он ҷо хондани алифбо шавқ дошт. вақте ки ман алифборо мехондам, ба ман мефорид. баъд ман ба мактаб рафта алифборо хатм карда боз ба дигар китобҳо расидам. ҳам шумо ба таҳсил фаро гирифта шудаед, ҳам ба машқу тамрин. чӣ гуна вақт ҷудо мекунед барои ҳарду ин? барои ҳарду ин сариҳо мактаб меравам ва бегоҳ боз ба толаи варзишӣ меравам. ба хондани афсонаҳо машғул мешавед? бале, афсона мехонам, китоб мехонам. кадом афсонаҳоро шумо медонед? афсонаҳои хис ва рубо, кулчача ва ғайраҳо. ман ҳамаи ин афсонаҳоро аз афсонаҳои халқи тоҷик меомӯзам. қироати шеърро меписандед? бале, шеърҳои ватанро ман хеле дӯст медорам. ватан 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 ватан, манам ва ту тани ватан, касам агар каси туам, хасам агар каси туам, вуҷуди ту дардузам, тани замину ҷисми ману туем ҳамватан ватан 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 ватан. абубакр, дар мактаб шумо чӣ гуна таҳсил мекунед? оё хонандаи фаъол ҳастед? чӣ гуна фанҳоро аз худ мекунед? фанҳоро дар мактаб хонда, боз дар хона омада аз ёд мекунам. дар хона ба шумо кӣ кӯмак мерасонад барои тайёр кардани вазифаҳои хонагӣ? ман дар хона кӯшиш мекунам ки худам вазифаҳои хонагиамро худам иҷро кунам. оё аз зуда иҷрои ин вазифаҳо мебароед? бале, ман аз иҷрои ин вазифаҳо мебароям. баъзан вақт ба ман падару модарам ҳам ёрӣ мерасонанд. абубакр, падару модар бештар чӣ мегӯянд? зиёдтар дониш омӯз ё ин ки дар баробари ин боз аз машқу тамринҳо қафо намон? фақат мегӯянд ки
اول دانش بعد مشق و تمرین. من فقط در جای اول دانشم را خوب میکنم و بعد مشق و تمرینم رو. абубакр ҳоло шумо хурдсол ҳастед, оё дар оянда нияти идома додани машқу тамринҳоро доред? بله من فقط میخونم و مشق و تمرینم را زیاد میکنم. абубакр мо низ дар оянда ба шумо ҳам дар ҷодаи илму дониш пешравиҳоро таманнӯ дорем ва ҳам мехоҳем ки дар ана ҳамин корумаи варзиши худ, яъне дар намуди муҳорибаи ғайрикасбии унифайт ҳамеша дар чемпионатҳои ҷаҳон сарбаланду муваффақ бошед. تشکر زیاد. соли ҷорӣ ҳам мебоист дастпарварони федератсия дар як қатор мусобиқаҳои ҷаҳонӣ ва осиёӣ ширкат биварзанд, вале бо иллати бемории ҳамагир мусобиқаҳо ба таъхир гузошта шуд. худи абубакр ҳам дар оянда мақсад дорад то ин натиҷаро дар байни ҷавонон нишон диҳад ва устодаш дар оянда ҳам аз муваффақияту сарбаландии ӯ итминон дорад. 5 варзишгари қаҳрамони ҷаҳон дорам ва кӯшиш мекунам ки ин қаҳрамонро зиёд кунам ва ҳамеша парчами ҷумҳурии Тоҷикистон дар намуди варзиши мо баланд бардошта шавад.